мақомоти Тоҷикистон аз сокинон талаб мекунанд ки манзили зисти худро аз гил ё хишти хом ва ё лои бунёд накунанд. Сокинон мегӯянд барои сохтани хона аз хишти пухта сармояи кофӣ надоранд. Нархи хишти пухта дар Тоҷикистон ба маротиб аз нархи хишти хом ва ё деворҳои лоӣ арзонтар аст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд. ҳоло бо мо дар студия аст ва омодаи суҳбат. Салом Абдулло. Хуб, нахуст бигӯ чаро мақомот чунин талабро пеш гузоштанд? Салом Шаҳло. Мақомот мегӯянд хишту деворҳои гилӣ ба талаботи бехатарии зидди зилзила ва селу ярч ҷавобгӯ нестанд. Азизбек Ниёззода, сардори раёсати илм ва танзими меъёрҳои бинокории Кумитаи сохтмон ва меъморӣ гуфт хишти лоӣ ҳамчун масолиҳи сохтмонӣ расман эътироф нашудааст ва ҳангоми додани иҷозаи сохтмон меъморон ин намуди масолиҳро тавсия намедиҳанд. Аммо ба гуфтаи ӯ дар баъзе маҳалҳо одамон худсарона бо истифода аз лой девор мекунанд ки ба талаботи бехатарӣ аз қабили зилзила ва селхезӣ ҷавобгӯ нест. Селхезиҳои моҳи равон низ дар чанд гӯшаи Тоҷикистон аз ҷумла шаҳри Душанбе нишон дод ки деворҳои лоиӣ бар асари андак баланд шудани об метавонад об шаванд ва хона ба пуррагӣ фурӯ равад. Дар натиҷа харҷи барқарор кардани чунин хонаҳои аз офат зарардида боз бар дӯши давлат ва ҷомеа меафтад. Зоҳиран вайрон шудани хонаҳо як ангезае шуд ва мақомот ҳам акнун талаб доранд аз мардум ки аз хишти пухта хона бунёд кунанд то хонаҳо аз офатҳо ҳадалимкон эмин монад. Ифҳамо аст Абдулло, акнун мақомот сохтмони ҳар як хонаи навро назорат мекунанд ва ё иҷрои ин талаб чӣ гуна сурат мегирад? акнун дар Тоҷикистон нафароне ки соҳиби порчаи замин шудаанд пеш аз оғози сохтмони бино бояд иҷозаи сармеъмори мақомоти маҳалли зисти худро бигиранд. Мақомот мегӯянд меъмор замоне ба оғози корҳои сохтмонӣ иҷозат медиҳад ки шаҳрванд лоиҳаи тасдиқшудаи хонаи ояндаашро бо ҳама масолиҳи сохтмон ва ҳамчунин меъёрҳои бехатарӣ ба ӯ пешниҳод кунад. Танҳо дар ҳамин сурат меъмор иҷозаи оғози сохтмонро ба сокинон метавонад бидиҳад. Аммо сокинон мегӯянд нархи хишти пухта ки мақомот талаб доранд хеле гарон аст ва онҳо имкони сохтмони бино бо онро надоранд. айни замон як дона хишти пухта дар атрофи шаҳри Душанбе ки аксаран ба соҳибкорони чинӣ тааллуқ дорад аз 50 то 75 дирам фурӯхта мешавад. бо вуҷуди ба ҳайси масолиҳи сохтмонӣ расман эътироф нашудани хишти лоӣ дар гӯшаҳои кишвар он ҳамчун маҳсулоти сохтмонӣ ба фурӯш гузошта мешавад ва нархаш ба маратиб аз хишти пухта арзонтар ҳамагӣ 18-20 дирам аст. Ташаккур Абдулло. Зимнан дар гузашта мақомот ва созмонҳои имдодӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳри Кӯлоб ҳангоми омадани сел ва вайрон шудани даҳҳо хонаи мардум аз ҳисоби пулҳои буҷа ва ҷалби соҳибкорон ба сокинон хона сохта буданд.